салом дӯстон, трансфери зимистона дар футбол яке аз рӯйдодҳои ҷолибтарин ва муҳим барои мухлисон ва бозингарон аст. Дар ин фасли сол клубҳо фаъолона дар ҷустуҷӯи бозингарони нав ҳастанд, ки метавонанд ҳаёти худро мустаҳкам кунанд ва бо онҳо дар ним мавсими охир муваффақ шаванд. Барои бо муваффақият иҷро кардани трансфери зимистона клубҳо бояд бозорро бо диққат таҳлил кунанд ва бозингаронеро ҷустуҷӯ кунанд, ки ба стратегия ва фалсафаи онҳо мувофиқат кунанд. Аксар вақт клубҳо бозингаронеро интихоб мекунанд, ки таҷрибаи бозӣ дар зимистон доранд, зеро ин метавонад кор ва иҷрои онҳоро дар майдон беҳтар кунад. Чӣ хеле ки пай бурдед, имрӯз гап мезанем дар бораи трансферро ва як хабари дигарам ҳаст, ки бояд шумо онро донед. Аги қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ давом дорад ва моро беҳтарин рақобатҳо интизор мебошанд. Челси дар майдони худ Фулхемро пешвоз мегирад. Манчестер Сити ба меҳмонии Ньюкасл меравад. Эмирӯ рақобат бо Тоттенхем интизор мебошад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дастаи Челси онҳоере ки бо азобу машаққат ба сафи худ ҷалб намуд, як бо осонӣ ҷавоб дода истодааст. Айни замон Ян Матсен ба дастаи Боруссия Дормунд гузашт. Ӯ ба Дормунд ба аренда меравад. Матсен бозингари ҷавон аст, ки мавсими гузаштаро дар дастаи Бёрнли гузарод. Ӯ бо ин тим тавонист дар чемпионшип муваффақ шуда ба Премер-лигаи Англия барояд. баъд аз баромадан ба Премер-лигаи Англия, Метсенро дастаи Челси гирифт. Дар мавсими ҷорӣ ӯ танҳо 45 дақиқа бозӣ кард. Дар 12 рақобат ӯ дар ҳайати дастаи Челси аз байни бозингарони захиравӣ ба майдон омада голу асист дар ҳисоби худ надорад. Ин футболбоз дифоъгари канорӣ мебошад. Боруссия Дормунд аз Англия Матсен ва Санчоро ба сафи худ аллакай ҷалб кард. Акнун онҳо метавонанд бо Байер ва Бавария барои қаҳрамонӣ дар Бундеслига мубориза баранд. Ильяш Мориба бозингари нави дастаи Хетафе мешавад. Ӯ ба Испания бармегардад. Ин номро шумо дақиқан дар хотир доред. Қаблан бозингари ҷавон дар дастаи Барселона буд, вале бисёр худравӣ карду Лапорта ӯро ҷавоб дод. Масъалаи асосӣ маоши ин футболбоз буд. Аз Барселона Мориба ба Лейпциг рафт. Гузариши Ильяш ба оғози мавсими 2020-21 рост омад. Айни замон Мориба танҳо 20 сол дорад. Хетафе ӯро ба аренда гирифт. Бозингари номбурда то охири мавсими ҷорӣ дар Хетафе бозӣ карда боз метавонад ба Лейпциг баргардад. Ильяш Мориба айни замон на дар Лейпциг асту на дар Хетафе. ӯ барои иштирок дар мусобиқаи ҷоми Африқа ба мунтахаби Гвинея даъват карда шуд. пас аз тамом шудани мусобиқа, Мориба метавонад ба сафи дастаи Хетафе пайваст шавад. Мориба мисоли беҳтарини он аст, ки хеле зуд бояд аз худ ситора натарошед. ӯ пас аз чанд бозӣ дар ҳайати Барселона гӯё ситора шуд ва маоши калонро талаб кард. Айни замон бошад аз ин аренда ба он аренда рафта истодааст. Ситораро ҳам дар вақти зарурӣ қабидан дар кор аст, дар лаҳзае ки бе ту ягон кор пеш намеравад. Морибаро саг намешинохту ӯ бошад худро баробар ба Месси кард. Ягон чиз бар муқобили ӯ ман надорам, вале ӯ барои айбҳои худаш азобу машаққат мекашад. Каземиро метавонад ба фурӯш гузошта шавад. Бозингари бразилӣ барои МЮ дигар лозим нест. Редклиф пас аз омаданаш ба дастаи шаҳри Манчестер метавонад дар ҳайати даста таҳаввулоти ҷиддӣ кунад. Ӯ бояд дарк кунад, ки пеш аз ӯ Тод Боули ҳам дар Челси революсия кард. Чунон таҳаввулоте кард, ки қисми бештари ҳайати Челси айни замон барои фанатҳои дастаам ношинос аст. Барои ҳамин Редклиф, ки тарафи варзиши МЮро ба ӯҳдаи худ гирифт, бояд хуб дарк намояд, ки кораш осон нахоҳад буд. Вале дар мавзӯи Каземиро метавон гуфт, ки ӯ метавонад ҳақ бошад. Нимҳиматгари бразилӣ ҷои мақоми худро дар сафи дастаи МЮ ёфта натавонист. Аз аввал кори ӯ дар шаҳри Манчестер хуб буд, вале оҳиста-оҳиста сифати бозиаш паст шудан гирифт. Ҷумлаи охир ба кулли дастаи Манчестер Юнайтед рабт дорад. Сабаби асосии ба фурӯш мондани бозингари бразилӣ ба маоши ин нимҳиматгар рабт дорад. Манчестериҳо мехоҳанд ҳуҷҷатҳои маоши бозингаронро сабуктар намоянд. Барои ин Каземиро яке аз аввалинҳо шуда метавонад аз сафи Манчестер Юнайтед биравад. худи футболбоз чанде пеш хоҳиши баргаштан ба дастаи Реалро иброз кард, вале ҳамаи мову шумо сиёсати бобои Пересро медонем. ӯ Роналдоро барнагардон, Рамосро барнагардон ва Каземироро ҳам бар намегардонад.
Криштиану Роналду дар ҳайати рамзии соли 2023 ҷон нагирифт. Маълум аст ки пойгоҳҳо ва созмонҳои гуногун аз рӯи фарзияи худ Дрим Тимро мебароранд. Он ҳаяте ки дар он бораи ҳамлагари 38-солаи португалӣ ҷо пайдо нашуд, Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол тартиб дод. ФБТОФ дар ин ҳаят барои Месси ҷо пайдо кард, аммо Роналду дар он ҷо нагирифт. Ман рости гап фикр дорам ки Месси аз дидани худ дар ин ҳаят ҳайрон шуду худаш шарм кард. Баъзе вақтҳо чунон ба назар мерасад ки пойгоҳҳо, созмонҳо ва рӯзноманигорони варзишӣ як рӯз маҷлиси пинҳонӣ карда қайд карданд ки меин баъд ҳама бар муқобили Роналду мезанем. Баъзе корҳое мешаванд ки шахс аз онҳо дар ҳайрат мемонад. Мисол, ман одамоне мешиносам ки на мухлиси Месси ҳастанду на Роналду. Онҳо мегӯянд ки вақтҳои охир эҳсос мешавад ки бар зидди Роналду бисёр гапу чап рафта истодааст. Мисоли охирини он ҳаяти рамзии соли 2023 мебошад. ҳаяти пурраи соли 2023 ки онро Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол тартиб дод чунин аст. Дар хати дарвоза Эдерсон Морайс ҷо гирифт. Манчестер Сити дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон шуд ва табиист ки қисми бештари бозингарон аз ин тим хоҳанд буд. Дар ин интихоб ФБТОФ хато накардааст. Дар хати дифоъ 3 нафар ҷо гирифтанд. Рубен Диаш аз Манчестер Сити, Ким Мин-ҷе ва Алфонсо Дэвис аз Бавария. Ду дифоъгари марказӣ ва як дифоъгари канори чап. Канори рост бигзор дам гирад. Ба ҳар ҳол дар ин ҳаят Дэвис ҳам ҳамчун ҳимоятгари марказӣ монда шудааст. 4 нафар дар хати нимҳимоя ҷо дода шуданд. Кевин Де Брюйне ҳам интихоби дуруст ба чашм мерасад. Ҷуд Беллингем як нимҳимоятгари дигари марказӣ аст ки дар соли 2023 дар мавқеи худ беҳтарин буд. Қисмати охири мавсими гузашта дар Боруссия Дормунд ва нимаи мавсими ҷорӣ дар Реал Мадрид. Дар канори рости хати нимҳимоя Родри аз Манчестер Сити гузошта шудааст. Ӯ бозингари ин мавқеъ нест, аммо бояд дар ҳаяти рамзӣ ҷо мегирифт. Бораи ҳамин ҳам ӯро тартибдиҳандагони ин ҳаят дар мавқеи барояш бегуна ҳам бошад ҷо доданд. Лионел Месси дар канори чапи хати нимҳимоя ҷо гирифт. ҷоми ҷоҳон соли 2022 буд. Барселона кайҳо таърих шуд. Намедонам Месси дар ин ҷо чӣ кор мекунад. Ман Мессиро хеле дӯст медорам, аммо дар ин ҷо метавонистанд бозингарони зиёд ғайри ӯ ҷо бигиранд. Мисол Гризман. Бо чунин ҷо доданҳо дар ин он ҳаят қадри Мессиро баръакс паст мекунанд. Се ҳамлагари инҳо ҳастанд. Дар канори чапи ҳуҷум Килиан Мбаппе ҷо дода шуд. Эрлинг Холланд ҳамлагари марказӣ шуд. Харри Кейн дар канори рости хати ҳамла ҷо дода шуд. Умуман агар байни ҳамаи ҳамлагарон назар кунем, дар воқеъ ҳамин 3 нафар бозиашон фарқкунанда буданд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.